Молбозори Қумсангир навор аз гови гусаладори савдошидаги гови ёши якум гусола савдо шуд бародаро 12750 гусалаш буқачай гусалаш 12750 фикротона нависем бародаро. Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори Қумсангир ноҳияи Ҷайҳун навор мекунем. Ҳамаи наводи моларо иншоалло якте лайка монда наворо то охир тамошо кунед. Драбилко партияи нав омодагия бародаро бисёркорчага фирмаи Алтимур яке аз бақувваттарин драбилко дар Осиёи марказӣ. Бисёркорчага махавикдор молотокдор 3 киловатт 3000 оборот 220 волт қати кор мекунад то 180 волта кор мекунад бародаро. нарх навош 3900 дастако ва тамоми Тоҷикистон ҳаст. ғайр аз ин ҷодуҳои дастӣ дорем Ӯзбекистон беҳад чизои хуб. нархаш 900 сомонӣ дастако ва тамоми Тоҷикистон ҳаст. боз резино дорем барои таи молҳо барои зимистон бародаро. размераш дарозиш 1,85 паҳмиш 1,10 ғавсиш 2,5 сантиметр. нарх навош 950 сомон. нархи охираш дастафка ба тамоми Тоҷикистон ҳаст. харидоро боша муроҷиат кунед. рақамҳо дар рӯи экран бародаро. бародаро гови гусаладори тоза швед на ягон оҷинчашай бародаро як картинкае. нархи навош 45000 сомонӣ муомила дора. хоб ришқаи қоқ метимега дега ягон чи хеле сабуз кунҷора ягон чи наметимега ришқаи қоқ қати саҳар бега 6 литр додеста мега. мана чочош бародаро. ана ин мешава гусолаш беҳад миён дароз иншоалло моли мешидани. нарх навош 45000 сомонӣ боз ҳам муомила дорад. хоб бозор 32 када 32000 сомонӣ бозор кардаиста бародаро. марҳамат шведи тоза молбозори Қумсангир. гап занака 902 02 37 96 харидоро боша марҳамат. чандум зоиша я дандонаш нишон метӣ тамом мана дандонош меша бародаро. ош дуюм зоиша хоб ака шит баса тамом. гусолаш беҳад фасони зурай. гови гусаладори зард якум зоиша дуюмаш якум гусолаш бародаро. хоб нарх навош 20000 сомонӣ муомила дора. ана гусалаш мода я гусалаш мода алача будааст. мана 16000 сомонӣ бозор кардаиста бародаро. хоб намеҷӯшена фақат ҳамин гусалаш мехӯрад. чанд рӯза 20 рӯза аст гусалаш 10 рӯза соза 10 рӯза боша соза шира полни худаш мехӯрда. 16000 сомон хулоса кардаиста бозор. ҳозираш то додагӣ нест. бо мебинем давоми бозорда бародаро. гови гусаладори карпати якум гусола. ана як гусолашай гусолаш ноҷинча. хоб ширша бошад намеҷӯшидааст бародаро. фақат ҳамин гусолаш мезана. чанд рӯзаи гусалаш 2 ҳафтаи нашудага фақат гусолаш мехӯрад. якум гусола иншоалло ин мол барои оянда мегирем. якум гусола 22000 сомон муомила дора. моли хонагӣ будааст. бозор чанд кадака то 17000 сомона бозор кардааст бародаро. рақами телефон мемонӣ рақами телефон мемонӣ ака рақами телефон гап зан 0050 59 488. харидоро боша ина марҳамат. адрес Қумсангир ай худи коммунизм будааст. қариби бозор. харидоро боша ина марҳамат. килобаркаш вазн зинда 51 сомонӣ савдо шуда. яке аз калонтари буқои бозори ҳамин рӯза молбозори Қумсангир ноҳияи Ҷайҳун 84 килои 43000 сомонӣ пул шудааст. 51 сомонӣ вазн зиндаш 84 кило тоза филинта.
ина буқаи сементал барои бони бастан. Хоб нарх навош 25000 сомонӣ муомила дора, 22000 сомонӣ бозор кардаиста бародарон. Mana. Балечкои сементал. Сини солиш 1 сола будааст, ҳам сементалои россия бародарон. Кило дам кадан ё не? Кило баркаш ҳам нарх кадан? Не, фақат ё барои бастан, барои ҳам кило баркаш не ҳам хеле савдо мекунам бародарон. 22000 кардаиста, надодаиста ҳозирашт. 93 198 43 49. Харидоро боша марҳамат. Адрес куҷода? Варашлобод. Ина харидоро боша марҳамат. Бародарон, нархи буқои калони фарбе 590 кило вазнаш. Бозорда 50 сомонӣ кило баркаш вазни зиндаша кардаистам бародарон. Тарозда 50 хелида 30000 кад мега соҳибш бародарон. Mana тамошо кунед. Хайт ҳайё 590 кило будааст. бародаро савдо шудааст, ана буқа барои бастан 17000 сомонӣ харидор кардаиста. фурӯшанда бошад 100 сум зиёд гуфтааст бародаро. 17100 сомонӣ бите гуфтааст соҳибш. Ва инда 100 сомондагӣ амега авайда қапида шитем. Ана харидор куш накарда, фурӯшанда ҳам 100 сум нагузашта. Оли савдо шудагӣ нест. 17100 сумда биги гуфта харидор бошад 17000 сомонӣ кардаиста бародаро. Вазнашам иншоалло инам хел бибинед тақрибан чӣ када меша вазнша. бародарон, пеши буқачаҳо омадагем, на якта беҳад буқачаи фасони ёфтем. Хоб нарх навош 10000 сомонӣ будааст, муомила дора, сини солша хабар надорам мега чанд моҳай. Хоб нигах не чӣ хел миёндароз шро неки нархшам зурайдан. Бозор чанд кадира? Бозор то 9500 сомона бозор кардааст бародарон. Тамошо кунед. Ира чанд кадан? Сиёҳа. Ира 71, яъни 7100, 7200 иша кардаист бозор. Анаи беҳад зур буда инеки. Анаи буқача ҳам савдо шудааст бародаро. Буқача беҳад зур. Зотшам бинед, зоти зурай. Хоб 9600 сомонӣ намира харида фурӯшо кардааст бародаро. 9600. Оли додагӣ нест бародаро. Фикротоно нависед. шикорои шишак бародаро. Фарбеча. Яъни плюс минус 2 сола. Чанди буда яка ино? 4000 я? Муомила дора бародаро. 4000 муомила дора амана. Шикорои шишак плюс минус 2 сола. Чанди рафтест яка? Чанди рафтест амро? Сар 400 надо. Я ҷоя? Якча? Тамом. Хоб бародаро саҳар хоб 4100 сумиам надодум мега баъзиёша. ҳозир аки ҷои сумгириша гуфтест бародаро. бародаро ина нархи бузголаҳо. Ина ҳоз дуташа фурӯхт бародаро, баъши сёмка дошпед накардем. 720 730 додеста амроҳоша. 800 муомила дора, 720 730 додеста ҳози дуташа фурӯхт бародаро. Дар пешам амраи ҳамино буд. Як такачаи дигарош мода. Мана нархи навои аниқ.
خب 3.5 کلونش 2.5 майдаш такачои афғонӣ ҳамяи оча бача ё ишқати кадомиша оча бача анаи ҳардуша анаи ҳардуш оча бача чанд гуфти нарша 8000 муомила иш чанд пул ҳар сеш 8000 ҳар сеш 8000 и дугоника дугоник дас дута бачаш хати 8000 бозор чанд кад 7.5 ёра чанди кадам севоду 23 син солшон чанд қайна инора сеста я 4 моҳа 4 моҳа 5 моҳа бародар на марҳамат нархи бизоло рақами телефон мемони ака гап зан 93 744 3663 харидоро боша марҳамат хона куҷода ака адрес вахш ноя вахш харидоро боша марҳамат ай номи канали маъмур аз муроҷиат мекунем ане ака харидоро мекунем ё чанди ака инора соҳибш набудааст бародарон нархи гуноҷинчаҳо 6500 дутта гуноҷинча барои молкунӣ мегӯянд барои гӯшт мегӯянд гӯшта аку тайёр нестану тайёр карда баъд гӯшта хоб 6500 муомила дора бозор бошад ай 5800 то 6200 кардаиста бародарон ҳар якташа якта гуноҷини мошини ёфтем бародарон 10500 ай нархиш муомила дора 9950 сомонда надодааст чинем бародарон ҳаҳми хушро амон чида зотиё гибрид хоб телефон номер вай 50 сомони кило баркаш савдо шудагиаст симентал хоб килош 455-56 громадеста 456 кило бародаро 50 сомонӣ ина гавдаи мола бинед 456-50 сомонӣ кило баркаш бародаро 16000 сомон 392 килограмм гови мода 392 кило гови мода бародаро 16000 сомон савдо шудагиаст анаиш буқавмон бо чанд савдо шудед 300 кило нарша бугу ака 14000 сомон 14 гуфтам 14000 сомон бародаро ина буқаи сия анаи гои модома таиш важно нест ана бо буқа омад бародаро ҳоҷи чанд савдо шуд 336 кило чанд савдо шуда ҷи 14 да надодааст бародаро барои килоша дидан тарозу мондагия ина симентал چهارصد چلیا این چند سال شده که؟ 441 380 کیلو برادرای بخیر آخره متاسفانه چند گرفتگیش گاب نزد نوار رو در همجا جنبست میکنیم برادرها کسی نوار رو تا آخره تا همجاش تماشا کرد در کامنتاری
рақами 99 бинависен. Чанд кас то охир тамошо кардаги шабу фаҳмин бародаро. Лайкҳоро ҳатман монеду. Аз Кариму дур нашавин бародаро. Саломат бошед. Видеоҳои ҷолиб ҳоли аз пеш аст.